Салому алейкум, апомена, марҳамат кунед, лайк, подписаться фаромӯш накунед. Двойка омадаги, апома, хеле киртая, на хеле кирта дораба, ай болош нахе абая дора, абаяш пахтагӣ гарени, баъд фасона хушба кунед, марҳамат кунед. Размер надора, нигоҳ кунед, чанд намудуш ҳастай, чӣ хел фасони хушвай. Бо хеле бандак дора, метавонед, ки миёнша бибандем. Нархаш 200 сомон, апома, ина успеть кунед, апома, доставка тамоми ҷо дорем. Скриншот кунед, роӣ кунед. Боне хелеошам ҳастай, материалш хеле ош, материалш хеле сабкак, хушвакай, шифона маташам чи хеле ҳаста, короче, ки тынкакай. Хулоса, нахе нигоҳ кунед, бароша бинед, духтарш ҳам нахе разрез дора, ина на камтара болош нетаре чӣ дора, на гарени, баъд фасони хушва. Успеть кунед, апома, доставка тамоми ҷо дорем, доставкатон мекунем. Ина марамат кунед, 200 сомонӣ, чанд намудш ҳаста, чӣ хел фасон хушвакан, не хеле намудш ҳаста, бори новинка, апома, успеть кунед. Тигро пигроҳом ёрам хушва кунам, ёшабем боло абаёш амиятен тинкакай, диден, чӣ хушвакай, на разрез хеле, на горошкшам ҳаста. Хулоса, я ҳодиса, апома, успеть кунед, доставка тамоми ҷо дорем. На марамат кунед.